салом дӯстони азиз, 4 нитмин беғарз аймарг даҳамаи дар шифо дорад. Шифо аз ҷониби Аллоҳ и дороҳои гиёҳӣ ҳама сабаб мешавад. Бародаро апа ухаро 4 нитмин барои желудка, барои гирда, барои рӯда, мақсад ки барои ҳамаи дард шифо дорад. Метавонед ки муроҷиат кунед. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон ҳаст. Алло нигамон. Як чиз дига ногуфта намонад ки дар масъалаи тоза буданаш кафолат метиҳем гарант чихатиай. Метавонед ки муроҷиат кунед аз ширкати ТЖ ҳиҷама. Асоши ки хадами беморӣ 2 сол аз ярдан бе пешони гап хабар буда. Дар Тоҷикистон кардам нашид, дар душанбе рафтам, Дангарам рафтам, 10 рӯз хорафтам нашид. Нашид. Ҳозир алҳамдулиллоҳ та чӣ ҳис кардаста? Ман сабук ҳис кардам пеш. Мардума чӣ гуфтани? Мардума гуфтане ки пеш бародаро биёянд.